Салом алейкум, подписчикони канали Азори Якшаб. Мавзӯи имрӯзаи мо тренажерни зал. Одобу тартиби зал рафтан. Барои зал рафтан кети дар курай, шорти дар курай, майка дар курай. Агар ай пашми почҳоатон изо кашен, агар ласси напӯшед. Любой фитнес клуб дари даромад дошта ресепшн дора. Ресепшнда духтарак мешина. Метонед саволтен ки у вас какая услуга, покажите, пожалуйста, объясните, пожалуйста, гуфта мақсад метонед пурсем. Дар бораи абонементҳо бояд маълумотия ва вазифашай. Шумо до чӣ хеле ки абонемент маҳқулай дар курай ҳамуша мехаред. Абонемент ай ресепшн намехарӣ, ай касса мехарӣ. Барои абонемент харидан паспорт дар курай тамом. Ҳозира ситуатсияда справка ай ваксина мепурсанд. Всё пагашта сумкачара мегирӣ вперёд зал. Вақте ки дуруни спорт комплекс медроӣ, обычно ма шароити зимистона мефаҳмонам. Куртка, масалан сумка ки ғавз пушта даромадагӣ гардеробни астай. Правилаи гардеробни ҳами хелай. Верхняя одеждата снимат када ба гардеробни меспоред. Қоидаш ҳамеяе ки перчаткира дуруни кисада мемонед. Галавнои убора масалан шапката дар дуруни остини рост, шарфта дар дуруни остини чап. Агар шапкат хеле қат мешудагӣ, масалан мешикастагӣ боша, мумкин набошад дар дуруни остин монда, отдельно меспоред. Обуви ғавса снимат мекунед зимнира, лёгкий обув мепӯшед то раздевалка рафтана. Ҳама вақт барои обувтон пакет ҳаёттон наброяд. Барои ки обувтона снимат карда дар дуруни пакет монда метиншад. Холашка шумо дар инам хеле номер метиҳай, маъниш ки дар ҳамин номер либосҳои шумо истодагиаст. Шумо баъди аз зал биромада бо ҳамин номер кати либостонро гирифта метавонед. Раздевалка дар инам хеле шкафчико ҳастай. Дар бисёр ҳолатҳо шкафчикош калид надорад. Чизҳои дар кисатон қиматбаҳо, паспорт обычно масалан гум мешудагира. Лучши дар гардероб мемонед, раздевалкада намонед, барое ки гум шуданаш мумкин аст. Дуруни залда обязательно вақте ки машқ мекунед гантела мегиред, ё штанга мегиред. Ай ҷош гирифтен бо бурда ҷошта монед. Қоидаи дуруни зал ҳамие. Обязательно расписание кати машқ кунед, набошам фигуратон рангинами сурат будагӣ борид мешавад. Баъди зал ҳама вақт душ. Правилаи душ ҳамеяе ки жидкаи мила набаред. Собун барои душ ҳастай специально. Шампун бурдан мумкин аст. Агар дарди сар шудан нахоҳӣ, баъди душ ҳама вақт сара қоқ кун. гаймарит, дарди сар ҳамаш айнами зал пайдо мешавад. Бо ҳамихе обратно бо пеши ҳами холашка номери дастит будагира метиша, либосота метиҳа. Қоидаи либоспӯшӣ ҳастай удобнее. Аввал сапагита мепӯшӣ, баъд шапката мепӯшӣ, баъд куртката, ай болои куртка шарфа мебандӣ, перчаткита ай дуруни кисаи курткат мегирӣ, мебурӯӣ мерӣ. Подписаться кунед, лайка фаромӯш накунед. Агар подписаться карда наметавонед, канали Азори Якшаба интизор шавед. Чизе ки ман худум кардаистам ҳамаша ман оҳиста оҳиста ёд метиҳам, барнома